салом ба ҳама дӯстони азиз. хуб, дирӯз маросими аз ҳамаи интизори сол споридани туби тиллоӣ аз Friends Football баргузор шуд. ҳамаи мо ин шабро интизор будем ва рости эҳсосот хеле зиёд буд. дирӯз бисёр ҷоизаҳо тақсим шуданд. беҳтарин бозингари ҷавон, беҳтарин клуб, беҳтарин мураббӣ, беҳтарин дарвозабон. ҷоизаҳо ҳам барои футболи занона ва ҳам барои футболи мардона. мо ҳамаи инро якҷо дар канали Telegram тамошо кардем, баҳсҳо кардем, фикрҳои худро гуфтем. Аммо имрӯз дар ҳамин видео мехоҳам танҳо ба муҳимтарин чиз таваҷҷӯҳ кунам, зеро маҳз туби тиллоӣ ҳамеша баҳсҳои гармтаринро ба миён меорад. Ки ҳақиқатан сазовор аст? Чаро маҳз ӯ ғолиб шуд? Ё шояд тартиб бояд дигар мебуд? Дар бораи ҳамин мо имрӯз муфассал суҳбат мекунем. Ҳамаи дигар ҷоизаҳо барои беҳтарин клуб, беҳтарин дарвозабон, барои футболи занона ва ҳатто ҷоизаҳои иҷтимоӣ мо дирӯз дар канали Telegram аллакай муҳокима кардем. Аз ҳамин сабаб агар ҳанӯз обуна нашудаед, ҳатман ворид шавед. Онҷо мо ҳамеша пахшҳои зинда дорем, ҳамаи чизро якҷоя муҳокима мекунем ва чунин лаҳзаҳоро бо ҳам таҷриба мекунем. Ссилкаи Telegram канал дар описание ва комментария ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳо дар Кубоки Англия ва чемпионати Испания мегузарад. Махсусан Реал Мадрид бо Леванте боз дорад. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Онҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо MG0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гардад. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дӯстони азиз, биёед аз муҳимтаринаш оғоз кунем. Усмон Дембеле соҳиби нави туби тиллоӣ шуд ва агар росташро бигӯям, ин як ҳодисаи бузург аст, ки то чанд вақт пеш қариб ғайриимкон менамуд. Бори аввал дар карьерааш ӯ ҳатто ба рӯи хати номзадҳо дохил шуд ва ҳамон вақт ҷоизаи асосиро гирифт. Ин ҳолат дар таърихи футбол кам меафтад. Одатан футболбозон солҳо бо навбат ба ин ҷоиза наздик мешаванд, аммо Дембеле нишон дод, як мавсими комилан идеалӣ метавонад ҳамаи чизро дигар кунад. ҳоло биёед бубинем чаро маҳз ӯ ғолиб шуд. Солаш дар Пари Сен-Жермен воқеан беҳтарин буд. Чемпионат, ҷоми миллӣ ва муҳимаш Лигаи Чемпионҳо. Ин нуқтаи ҳалкунанда аст. Дар футболи муосир ҷоизаҳои инфиродӣ хеле зич бо трофеяҳои даставӣ алоқаманданд ва Дембеле дар дастае буд, ки ҳамаи чизро бурд ва муҳимаш ӯ танҳо як қисми ҳайат набуд, балки нақши калидӣ дар ҳамла дошт. Статистикаш инро собит мекунад. Голҳо, ассистҳо, таъсир ба ҳар як бозӣ. Дар ин ҷо як чизро таъқид кардан зарур аст. ӯ худ тағйир ёфт. Вақте ки дар Барселона буд, карьераш пур аз ҷароҳат ва имкониятҳои аз даст рафта менамуд. худи Усмон эътироф карда буд, ки ба тамрин ҷиддӣ муносибат намекард. Фикр дошт танҳо бо истеъдод бозӣ кардан мумкин аст, вале дар Париж фаҳмид ин кофӣ нест. Онҷо кори зиёд ва интизом талаб мешавад ва саҳми асосӣ дар ин ҷо ба Луис Энрике меравад. ӯ ба Усмон роҳи дурустро нишон дод. Агар мехоҳӣ беҳтарин бошӣ, ҳар рӯз бояд заҳмат кашӣ. Натиҷа равшан аст. Имрӯз Дембеле соҳиби туби тиллоӣ мебошад. Ва ҷолибаш ҳамин аст. ӯ аз ҳамонҳо пеш гузашт, ки ҳама ҳамеша фаворит мешумориданд. Винисиус, Мбаппе, Холланд. Ин номҳо ҳамеша садо медоданд, аммо номи Дембеле ҳеҷ вақт ва имрӯз маҳз ӯ ғолиб шуд. ҳоло биёед ба ҷои дуюм гузарем. Ламин Ямал, ӯ ҳамагӣ 18 сола аст ва ҷои дуюм дар туби тиллоӣ гирифт. Ин воқеан таърих аст. Ҳеҷ кас интизор надошт, ки ӯ ин қадар зуд ба чунин сатҳ барояд. Боз ҳам бештар, Ламин бори дуввум пайҳам ҷоизаи Копа беҳтарин бозингари ҷавонро гирифт. То имрӯз касе чунин корро анҷом надодааст. Ин нишон медиҳад, ки ӯ ҳам истеъдод дорад ва ҳам пешрафтро нигоҳ медорад. Аммо чаро ӯ ғолиб нашуд? Бозам масъала дар трофеяҳост. Барселона мавсими хуб дошт, аммо Лигаи Қаҳрамонҳоро набурд ва ин мусобиқа одатан ҳалкунанда мегардад. Ямал ҳоло инро мефаҳмад. Барои буридани туби тиллоӣ танҳо бозии зебо кофӣ нест, трофеяҳои бузург лозиманд. Барои ӯ ин ҳоло як ангезаи бузург мешавад ва бо назардошти синаш пеши рӯяш ҳанӯз 10 солаи пур аз имконият аст. Акнун ба Рафина мегузарем. маҳз дар ин ҷо саволҳои зиёде пайдо мешаванд. ӯ дар ҷои панҷум қарор гирифт ва ин қарор бисёр баҳсҳо ба миён овард. Агар ба мавсими ӯ нигоҳ кунем, рақамҳо ҳайратовар мебошанд. 38 гол ва 24 ассист, яъне 60 амали натиҷасоз дар як мавсим. Дар солҳои охир танҳо Месси ва Роналдо ба чунин нишондиҳанда мерасиданд. Бозам Рафиня беҳтарин нишонзан дар Лигаи Қаҳрамонон шуд ва бо рекорди Роналдо баробар гардид. Аммо чаро пас ҷои панҷум? ҷавоб оддӣ аст. овозҳо.
ҳамаи чиз ба фикри журналистон, мураббиён ва капитанҳо вобаста аст ва дар чунин интихобҳо рақамҳои холис на ҳамеша ҳалкунанда мешаванд. Дар ин ҷо нақши таассурот, муносибат ва ғалабаҳои даставӣ хеле калон аст ва маҳз дар ҳамин Рафина мағлуб шуд. Бо вуҷуди ҳамаи рақамҳо, трофеҳои Барселона сатҳи ПСЖ-ро надоштанд. Бо вуҷуди ин, ман мутмаинам ки ҷои панҷум арзиши воқеии мавсими ӯро нишон намедиҳад, тамоман нишон намедиҳад. ҳадди аққал ӯ бояд дар сегунаи беҳтарӣ мебуд. Барои бисёриҳо ин натиҷа ноумедкунанда аст. Ва ҳоло ба ҷанбаҳс мерасем. Оё сазовор буд ки маҳз Дембеле ғолиб шавад? Бале, мавсими ӯ беайб буд, трофеҳо ва дастовардҳояш пурра. Аммо мо бояд як нуқтаро фаромӯш накунем. Ламин Ямал ва Рафина низ мавсимҳои сатҳи олӣ гузаронданд. Ямал ҷавонест ки тамоми оянда пеши рӯяш аст. Рафина бошад эҳтимолан беҳтарин мавсими карьерашро нишон дод, вале трофеҳои даставӣ бар рақамҳои инфиродӣ ғолиб омаданд. Туби тиллоӣ то ҳол бузургтарин ва одилтарин ҷоизаи инфиродӣ дар футболи ҷаҳон боқӣ мемонад. Бале, ҳамеша баҳсҳо мешаванд, ҳамеша касе розӣ намешавад, аммо система равшан аст. Ғолиб касе мешавад ки бештар овоз мегирад ва имсол ин овозҳо ба тарафи Усмон Дембеле буданд. Ин одилона аст. Барои дигарон бошад ин як ангезаи нав шуд. Агар мехоҳед ғолиб шавед, бояд на танҳо зебо бозӣ кунед, балки бо даста ҳамаро бурда трофеҳоро ба даст оред. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Ақидаҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.